ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хелен созен хубен саломатиётон хуба вақтотон хуша имрӯз 20 июли 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 120 сомонӣ бардури азиз гӯш кинед ки ма да чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем велосипеди фурӯшӣ ҳастай сӯзишвориш педалай ҳамин педала то умети худаш рафтан мегира хечибеки фурӯшӣ ҳастай бардури азиз яъне ки опел хечибек хундай санъата ҳастай алиш мекунад ба квартира хонаҳои замини арзонак сар мешавад ноҳияи данғара квартира арзон ҳастай дар ноҳияи ҷолдини балхӣ квартира ҳастай дар шаҳри кулоб квартира ҳастай дар шаҳри хуҷанд ва як квартира арзони дига ҳастай дар шаҳри душанбе қизиқи видео ҳамие ки як комната квартирара метавонед ки 130 000 сомонӣ бихарен бардури ғарибам шумо метавонед ки як комната квартирара 1 83 000 рублда бихарен барои он видеоро то хуша тамошо кунед як дона лайкира бишкен касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен каналда подписаться кунен ана ки мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. انا بابی جان ایلا بای ماشینا رو دیده؟ ها دیدم شرکت بختیار و بهرام جان در روسیه در انمین بارهایی که تاجیکستان میآیند بازار صدوات و لوبلینا جمع میشوند بارهایی که بود در گرد اطراف است همه رایگان جمع آوری میشوند همین بارها را برای تاجیکستان آوردن کو از روی وزن با انصاف برگزاری کرده می شود. انا وقتی که بارها آمد به تاجیکستان که در آمد از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیمات سر می شود به دوشنبه شهر در آمده دیگر جاها ناحیه های گرد اطراف و عموما تمام شهر و ناحیه های تاجیکستان بارها تقسیم می شود بابی جان از همه اساسش کفالت دارد نه گرانتیا بله نویر حکای باباش شما فهمیدید این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید شما هم زنگ بزنین در خانه تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش می آمده бардури азиз мегзарем ба 1 миллион имрӯза бачаи ачкидор навора сар мекуна оби хиника задагим кам овозо гирифтесай бонаген ки ҳамин савдотиҷия ё дига касе барои он бардури азиз бачаи ачкидорон хулоса лайка биҷихен мерем усуста велосипеди фурӯшӣ соли баромадаш 2023 сӯзишвориш педалай педал задан мегири руғанои танат об мешава ягон ҷош мега варид надора шикастагӣ нестай балонош навай скоросош кор мекуна састаяни нав пачка мегири фақат прогулка мебарои пеши сомонӣ бардури азиз соҳиби рифтагие ки вилояти хатлон доставка дора адрес бардуро шаҳри бохтар нархиш 1200 сомонӣ мега касе харидор бошед номерои телефонаш ватсап дора занг бизанем бигӯен ки номероро ай канали савдотиҷа гирифтам велосипеда арзон ки бигӯен оли хеле чизои интересни чизои арзон дар канали мо гарени бисёрае барои ҳамун қавақта наги подписатсия ки бардури азиз як бародар мада мошини фурӯшиша рӯӣ кард гуфт ки я реклама чот кишка гуфтум гап нест ина бардури азиз мошини фурӯши Opel Astra F дар кузифи хечибек соли баромадаш 1997 солай соли 1997 последний выпуск да сӯзишвориш бензин газам арзон шудагиам 10 та газ биза безор мешая гаштана моторуш 1.6 коробкаш механик ҳуҷҷатош тамом шудагиай балонош 100% мошин мега нахадуай фақат мегири ҳай мекунӣ и бародар худаш такси пакси намезана магазин дора мақсадам магазин мерава хона меяд тамом мақсад нам хеле айда мошин афгор нест адрес бардуро шаҳри бохтар да будай нархиш 39 000 сомонӣ бозор бурам хели мошина 45-50 000 мега не ки якада срочный пул дар корай 39 000 сомон да мега як чи дига арзонаш мекунам ҳози занг бизанем бихаренаш Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. як хел кинои навбаромад байнаш дар реклама дора мо ҳам ай ҳамун киноҳо рекламара ёд гирифтем дӯстони азиз компаниякай бозоралӣ ва компаниякай назараш мо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай москва ва московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ай пеши домтон гирифта ба сарҳади қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меоранд мошиношон мошинои беҳтарин ай бардури азиз хеле ки дар навор дидесен нархи навоша гуфта ки 7500 рубл бугӯ
бардуи азиз компания бисёрай не ки хеле арзон нест. агар ҳози занг бизанӣ бигӯй ки номерои канали сауду теҷа гирифтам туда бо скидка мекуна. ҳарди номерош ватсап дорад. хеле ки гуфтам компания акай бозоралӣ ва компания акай назарай. бардуи азиза мегзарем ва 3 миллиони имрӯза хоҳиш мекунам лайкҳоро биҷихен, меҳнатҳои моро қадр кунен. зинда бошен. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, тарафи Шаҳбирда. ноҳияи Данғара, тарафи Шаҳбир 10 сотиқ заминаи 3 дар хона қатия калидориш кардагӣ, кухни баня дар дарун шай. ремонти хона бардуи азиз замонавиай. ремонташ нав кардагӣ ба дараҷаи олӣ шай мега, светш ҳастай овша мегзаронӣ. ҳуҷҷатҳои хона 100%, 2 мошин санг овардагиян ва 80 дона сменблок ҳам ҳастай. дӯстони азиз, нархи хона 220 000 сомон мега арзон мешава. алишам мешава ба хонаи заминӣ ё ба квартира дар шаҳри Душанбе. бардуи азиз, хеле ки гуфтам 220 000 сомон нархи хона, алишам мешава ба хонаи заминӣ ё ба квартира дар шаҳри Душанбе. номерои телефонаш аст, занг зада маслиҳат кунед. бардуи азиз, мегзарем ба 4 миллиони имрӯза. бо диққат гӯш кунен, як мошини Алишира гап мезанам. мошин бардуи азиз фурӯшӣ нест, фақат Алиши ҳозима ҳама историяша гап мезанам. гӯш кунен. мошини Алиши Хундай Санатай, соли баромадаш 2013, судишвориш бензин, мотораш 2.4, коробкаш автомат, ҳуҷҷатҳои мошин 2 моҳи дига мондагия. бардуи азиз, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. адрес бардуро шаҳри Ваҳдат да қарор доштай. мега ки фақат алиш мекунам ба квартира дар шаҳри Ваҳдат. дӯстони азиз, хай номерои телефони поёнгиш ватсап дора. марҳамат, касе ки квартира дошта бошен аз шаҳри Ваҳдат, соҳиби мошин да занг бизанен, маслиҳат кунен. бачаё, чавхия кофе талх абзаки ба фикрам ховуд бурдесая. мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. бо диққат гӯш кунен, телевизора пастар кунен. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафи Наҳам микрорайон гуфтагиай. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 31 квадратни метрай. дом навастройка квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот дагия ки срочна хонаи тайёрай, ҳуҷҷат дора мега, лави раҳда назди обувной. родом наздик будай, маршрути 7 наздик будай. бардуи азиз, нархиш 145 000 сомонӣ. 145 000 сомон бардуи азиз, як хонага 3 метр, шаҳри Кӯлоб. номерои телефонаш аст, харидорои аниқ занг зада квартираи арзона бихарен. бардуи азиз, мегзарем ба 6 миллиони имрӯза. бисёре бардуро гуфтанд ки ай шаҳри Хуҷанд да ягон квартираи арзон бимонед. ина бардуи азиз, як квартираи арзон барои шумо ёфтам. бо диққат гӯш кунед. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 31 микрорайон. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 20 квадратни метрай. думои пешина квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот дагия ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад. дар шаҳри Хуҷанд, 31 микрорайон да мега. ана ҳама чӣ мисол наздик будай. срочни пул заруре мега. нархиш 180 000 сомонӣ. арзон мекунад намекунад навистагӣ нест. бардуи азиз, 180 000 сомон сумаш будай. номерои телефонаш, номерои телевизионай, касе харидор бошен, занг зада маслиҳат кунед. бисёре бардуро дар ғарибӣ қарор доранд, мегӯянд ки аз шаҳри Душанбе квартираи арзон бумон. ина бардурои азиз, хотири ҳамин квартираҳои арзон ядона лайкирам биҷихен, хотири ҳам бачаи ачкидор. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 37 квадратни метрай. дом навастройка квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додия ки духонага дар 1 этаж қарор дорад, дом 4 ошёна буда, яъне ки дом 4 этажай, поёни гипразен пеши ҷамоати Чимтепа. дар наздикиш мактаб, поликлиника наздик будай. нарша бардурои азизам 210 000 сомон мега. касе харидори аниқ бошен, арзон мешава. бардурои азиз, числаи видеоро нигоҳ кунен, барвақтар боша, занг бизанен. агар дер шидагӣ боша, занг назанен ки мақсади квартираро фурӯхтагиайда. имрӯз 20 июли 2023.
шерои нари ноҳияи ҷолдини балхӣ бо диққат ба чаи ачкидора гӯш кунед. Квартире дешен қарор дора дар ноҳияи ҷолдини балхӣ як хонага квартире дар 3 метраж қарор дора 28 квадратни метрай. Дом навастройка квартира нао ремонт кардагӣ. Ҳисоби квартира маълумот додагӣ ки хона дар маркази район қарор дора, пеши мактаби 1, пеши садиқ, қариби бозор. Хона ремонт дора мега, ана пула салафани тангин қати миёри метива, медрои зиндагӣ мекунӣ. Акига па худам гуфтисам, пула салафани тангин қати мебари метива, медрои зиндагӣ мекунӣ. Нарша бардрои азизам чӣ хеле ки дар бар экран нависагиам 130,000 сомонӣ. Ҷолдини Балхида. номери телефонаш ҳаст, харидорои аниқ ҳозир занг бизанед. хай бачаёча, инам хеле бад видеои имрӯза хеле чақчақ кардем ки бовар ки як чӯи ҷӯшам агарам бизанем ки овозо камтар гирифта, ҳаво гарма чӣ хеле ҳамин оби хиника ва оби водопровод ҳам мезани овозо гирифтаине ки. хай бардрои азиз, кам-кам ана саҳаро шир хӯрдан дар корем ки шири гарма ка мезани овозо ҷарангас мекуна. дӯстони азизи бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз ки ҷое ки велосипеди фурӯшӣ хечибек, яъне ки опел хечибек, хундай ана саната, аз ки ҷое ки хонаи заминӣ, квартира, мақсад чизе ки арзонтар роӣ кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. аз ки ҷое ки намондам, бифаҳмем ки ай ҳамҷо роӣ накардисан. агар роӣ кунанд, ман дар канал мемонам. барои ҳам бардрои азиз уқа вақти шуморо намегира. подписатсияра ҷиқиден, зангулачара бологӣ дамонен, видеоҳои ма шумода рафтан мегира. обязательно анами кора бикунен. подписатсияра ҷиқиден, зангулачара бологӣ дамонен. ва касе то охири видео рақатима тамошо кард, дар комментария рақами 5 бинавис. хаяка.